мақомоти тоҷик аз коҳиши бесобиқаи вуруди сармояҳои хориҷӣ ба тоҷикистон хабар доданд. Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии тоҷикистон эълон кард, ки дар як соли гузашта сармояи хориҷӣ ба тоҷикистон то 47% кам шудааст. соли 2020 428 миллион сомонӣ сармоя ворид шудааст, ки аз ин сармояи мустақим 162 миллион доллар 162 миллион доллар ва нисбати соли гузашта умуман сармояи мустақим 47% кам шудагӣ. масъулини ин ниҳод мегӯянд, дар шароити рақобат барои ҷалби сармоя ва бо назардошти таъсири пандемияи коронавирус ва марҳилаи баъдӣ, кумита тамоми имкониятҳои худро барои ҷалби сармояи хориҷӣ аз ҷумла сармояи мустақим равона хоҳад кард. кумитаи сармоягузорӣ мегӯяд, коҳиши сармояи мустақими хориҷӣ дар соли 2020 дар ҷаҳон 42% ташкил дод ва ин раванд эҳтимол дар соли 2021 низ бо коҳишёбӣ то 10% идома ёфта, барқароршавии он дар соли 2022 бо назардошти беҳтар шудани вазъ дар назар гирифта шудааст. дар ҳоле ки мақомоти тоҷикистон ба дурнамои иқтисоди кишвар ва ҷалби бештари сармояҳои хориҷӣ бо беҳшудани вазъи беҳдоштӣ умед бастанд, масъалаи ҷалби сармояҳои хориҷӣ ба тоҷикистон пеш аз пандемия низ бо мушкилоти фасод ва ношаффофият рӯбарӯ будааст. бо вуҷуди дарёфти беш аз 400 миллион доллар гранту ёриҳои хориҷӣ, кишвар барномаи рӯшани ҳифзи иқтисодро аз паёмадҳои пандемия нашр накардааст. ахиран департаменти давлатӣ ё вазорати корҳои хориҷии амрико дар гузориши нави худ бо номи иқлими сармоягузорӣ дар тоҷикистон 2020 тоҷикистонро макони чолишбарангез ва ё душворе барои пешбурди бизнес хонда буд. дар ин гузориш ширкатҳои амрикоӣ коррупсияро аз монеаҳо барои сармоягузорӣ дар тоҷикистон ном бурда гуфтанд, ширкатҳои амрикоӣ бо мавридҳои ришваситонӣ дар гумрук, андоз ва озмунҳои хариди давлатӣ ва гирифтани муҷаввиз ё парвона барои кор дар тоҷикистон дучор омаданд. бо иштироки муовини якуми сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон бо намояндагони ширкатҳои амрикоӣ форуми вохӯрии маҷозӣ баргузор карда будем. ҳафтаи сипарӣ гашта мо дар бораи проблемаву мушкилотое, ки аз ҷониби онҳо буд, ягон хел масъалаи назарраси ки баё дар ин самти ки барои бурдани пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба мо ягон хел чиз набуд. таҳлилгарон мегӯянд, андозҳои гарон, фазои носолими сармоягузорӣ ва ба ҳама ширкату корхонаҳо имтиёзи баробар надодан зоҳиран аз омилҳоеанд, ки дар баробари соҳибкорон ҷилави сармоягузорини хориҷиро низ дар кишвар мегирад. برای همین البته شرایط تشویق کردن در کار شرایط همین کروپسیا نباشد مملکت یا که فینانس اما مکانیزم های مالیوی اقتصادی با فایده صاحب کار کند این شرایط بیشتر تشویق کردن در کار و حواسمند باشد در ما کار کنند. кумитаи давлатии сармоягузорӣ мегӯяд, феълан дар тоҷикистон 70 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумӣ беш аз 3.5 миллиард доллар амалӣ карда мешавад. тақрибан 50% дар сохтори ин лоиҳаҳо қарзҳо, зиёда аз 45% грантҳо ва боқимонда саҳми ҳукумати тоҷикистон будааст.